Walking alone and the shores are longing. I miss your footprints next to mine. Shows the waves on the sands are washing. Снаружи. Rhythm keeps my heart in time. Защитная мощность падает. брат, укиот матадай гапе мегӯ ки чада сахт мерасам ва хафа мешӣ. Ябдо, агар ки мо хоҳем бугум таи гапа. майла бугу, ман хафа намешам. Ман барои тиздиқ мешам. бо ҳаму шӯхиё Бародар, ҳама инҷоро он айҷа кучи нарафтам ва манам айҷа ин кори хубай ку одам бояд зиндагӣ куна ки чӣ хеле хидишда маъқулай ва барои ман тиздиқ нашав ва пагай дига ҷуда корай кор мебурам ва мумкин бо ҷурӯҳои нав биёвум. бародар таҳо кидои шаза ва тамошокади гардан иштиёк шидаи хардоварияй. ҳо дидиму не ки моле мегам дидим серашам мебуромадай. сама гарданаш дадорам кидои шазам дишкай мебуромада бошад. о телефонум занг задесай ку бинем кияй. чӣ 5 бор занг задиам, ман нафаҳмидам. айрон мумкин бародар телефоном безувук будай. кӣ кати гап задесӣ? озимада ай шӯъбаи полисо занг задеса будам. авария шидай. дар кор нест. о раҳмат басак басе раҳмат. ту хела меҳрубонӣ раҳмат. ягон кас чӯқи тоза надоре на? майла. Як на улицоли дар канали Эми Таҷван мо нимивура камера карда шумо метавонед тамошо кунед. аз вақтҳои пеш маълум аст ки покемонҳо вуҷуд доранд ва бисёри мардумон мегӯянд ки инҳоро одамои пешқапида ва таълим додааст барои он ки ба онҳо хизмат кунанд. мисол бози ҷангҳое баромадаанд ки ҷангҳои покемон. марҳамат худатон тамошо кунед. вале як одам ҳама инҳоро дигар мехоҳад. галеват клиффорд ӯ корхонаи калонтарини ҷаҳонда кор мекунад. вақте ки ӯ ба бемории сар гирифтор шуд ӯ ҳама корашро партофта аз ғафои доруковӣ сайёҳ шуд ва ба тамоми ҷаҳонҳо сайру гашт мекард.